салом алейкум бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. Ҳама вақт ма видео кунам шумо тамошо кунем. Хеле ман мехоҳам ки ин видео ягон чиз надорад, танҳо хостам ки саломатии шуморо пурсон шавам. Фикр мекунам ки падару модар, хештавор, аҳли байт, фарзандон ва дигарон хуб ҳастанд ва ман ҳам аз даргоҳи Худованд талаб мекунам ки ҳама вақт дар куҷое ки бошем соғ саломат бошем ва дар ёди Худованд, дар ёди ватан ва дар ёди фарзандону падару модарон бошем. Ба ҳамин хотир хостам як видеои кӯтоҳака кунам баҳри шумо ва танҳо саломатии шуморо пурсон шавам. ҳар куҷое ки бошем, бародарон, падарон, апо, хоҳарон, кадоме ки бошем, Худованд ҳама вақт зиндаву саломат бошед. дӯстони азиз, дар ин рӯзҳои сард биёед барои шумо як чизро пешниҳод мекунам. Конкурс аст ва зиёда аз 30 приз аст. Шумо метавонед ки дар канали Эълон TG обуна шавед, яъне конкурс дар канали ана ҳамон додар рафта истодааст ва дер намонед. Аз ҳамин 30 приз якташ насиби шумо аст. Дар омада обуна мешем. Ссилкаш таги ҳамин видео дар. чӣ хеле ки ба шумо гуфта будем, дар канал сюрпризҳои зиёд дорем. мо айни ҳол дар ҷумҳурии Туркия ҳастем. ҳамеша ба ёди Худованд бошед ва ҳамеша бо канали Ҳамнаво бошед. видеода лайк мемонем, падилица мекунем ки дигарон шод шаванд, аз аҳволпурсии мо зинда бошед. Канали мо дар сомонаи YouTube Ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош.